Дӯстони азиз, дуруд! Мо нашри навбатии барномаи «Трансфер дар амалро» ин маврид бо сухан сари трансферҳо аз сарҳади Аврупо ва Осиё шурӯъ мекунем ва ин ҷо гапсари чемпионати Туркия меравад. Ин тобистон, чун ҳар давру замон, тимҳои туркӣ дар бозор қарор нестанд. Масалан, яке аз фаъолтаринҳои Суперлигаи Туркия, қаҳрамони он, Галатасарой аст, ки аллакай худи Лерой Санеро чанде пеш аз Бавария оварда буд. Бозигари мунтахаби Олмон ҳам бемалол гранди Бундеслигаро ба дастаи Истанбулӣ иваз кард. Агар ба ниятҳои дигари харидкуниҳои Галатасарой як сар занем, ин тим дар бозори тобистонаи трансферӣ воқеан ҳам боғайрат аст. Масалан, пешниҳоди ҷойи кор ба Бернарду Силва ва Илкай Гундаган аз Мансити, Ҳакан Чалханоглу аз Интери Милан ва Марк Андре Терштегиро ҳам на ҳар даста ба нақша гирифта метавонад. Агар Терштегин аз гузариш ба сафи тими туркӣ дастам кашид, вале бо овардани эҳтимолии туркон ин тим хеле ва хеле ҳам пурқувват мешавад. Хулас, ки мавсими баъдӣ ҳам боз Жозе бо Фенербахче ғайр аз натиҷагирӣ дар майдон ва шудани чемпион, боз ҳам дар нишастҳои матбуотӣ забондарозӣ кардан мегирад. Замоне ки Терштеген ба Туркия рафтан нахост, вале дар худи Барса дарвозабони нав пайдо шуд. Ин ҳам Жуан Гарсия аз Эспанёл аст, ки бо арзиши 25 миллион евро харидорӣ шуд ва шартномаи ҷонибо ҳам ба як гуфте 6-сола аст. Агар, масалан, Гарсия вақти бештари бозикунӣ пайдо кунад, пас Шенсни албатта барои сигоркашӣ вақтҳои бештаре пайдо мекунад. Аслан, гузариши мустақим аз Эспанёли душманро на ҳар нафар ба нақша гирифта метавонад, вале дар умум 15 бозигар аз Эспанёл ба Барселона рафтаанд ва охирин нафари ин рӯйхат ҳанӯз мавсими 94-95 буд, ки Игор Карнеев ба Барселонаи Б омад. Акнун баъди ин маълум нест, ки тақдири Терштеген дар даста чӣ мешавад, вале рӯшан аст, ки Гарсияи 21-сола барои ояндасозии дастаи Лапорта омад. Дар масъалаи тағйироти мураббигӣ дар Аврупо бошад, гап он аст, ки Филиппо Инзаги баъди оне ки дастаи Пизаро аввалин маротиба баъди 34 сол ба дивизиони олии футболи Италия баровард, мавсими навро интизор нашуда, дигарбора худ ба Серияи Б баргашт. Ӯ сар аз мавсими навин дастаи Палерморо дар Серияи Б тамрин медиҳад. Ноҷӯриҳо бо роҳбарони дастаи Пиза албатта ба чунин қарорҳо расонид ва ӯ метавонад зӯру тавони худро дигарбора бо баровардани Палермо ба Серияи А исбот намояд, зеро дар футболи бошгоҳии Италия танҳо як Инзаги гапзан боқӣ мондаасту халос. Дигарӣ бошад, чӣ тавре медонем, баъди он нокомиҳои мавсим бо Интери Милан дарав баҳри пулу мол ба Арабистон рафт. Дар масъалаи рафтан-рафтанҳои оммавӣ ё худ муҳоҷирати гурӯҳии бозигарон ин тобистон аз як кишвару як чемпионат метавон бештару бештар гуфт. Ин ҷо гап сари тақдири баъдии бозигарони хориҷӣ дар чемпионати футболии Исроил меравад, ки ФИФА баҳри рафтан ба барвақтӣ аз он ҷо барояшон иҷозат додааст. Ин таҷриба оғози соли 22, вақти шурӯи даргириҳо миёни Россияву Украина ҳам ба чашм мерасид ва хулас, ки солҳои ахир падидаи нав нест. Чӣ тавре сомонаи исроилӣ Ванков Ил менависад, ФИФА чунин варианти иҷозатӣ ба бозигарони хориҷро сар аз соли 22 роҳандозӣ намуда, агар ҷанҷолҳо дар Ховари Миёна тӯл кашанд, пас вобаста ба рафтани бозигарони хориҷӣ аз чемпионати Исроил дастаҳои ин кишвар дучори мушкилиҳои ҷиддии молиявӣ мешаванд. Масалан, тими футболии Хапоэл Бершева аллакай оиди ниятҳои рафтани бозигари португалии хеш Юри Медейруш эълон кардаву вобаста ба бехатарӣ чунин нафарон метавонанд бештар шаванд. Агар ба корҳои бозорӣ дар Ла Лига ҳам як назар кунем, он ҷо субмаринаи зард бар ивази 16 ҷамъи 2 миллион евро бозигари канории Лас Палмас Алберто Малейроро харидорӣ кард. Ҳарчанд ки даста аз ҷазираҳои Канар мавсими гузашта Ла Лигаро тарк кард, вале Малейро яке аз чеҳраҳои беҳтарини ин тим буд. Бозигар бо иштирокчии Лигаи чемпионҳои мавсими навин шартномаи 5-сола баста, баъди шаш голаш дар 35 бозии мавсими қаблӣ метавонад барои зардпӯшонам нафари даркорӣ шавад. Дар Италия бошад, Аталанта баъди ҷудошавӣ бо Гасперини ахиран кам-кам навгонӣ мекунад. Бергамаско Одилон Касуноро аз Байер бар ивази 20 миллион евро харидорӣ намуда, дастаи Иван Юричро бо ҳар роҳу восита пурқувват мекунанд. Бозигаре, ки мавсими қаблӣ аз сафи дорусозон дар Бергамо тариқи иҷора баромад мекард, дигар бештар аз 23 бозии мавсими қаблӣ хоҳад гузаронид. Бошад, ки ситоди мураббигӣ дар дастаи шаҳри Бергамо нафарони нави дастаро ба дурустӣ ва ба таври фоиданок истифода карда тавонад. Замоне ки аз футболи кишвари Россия яке аз бозигарони собиқадору номдор берун мешавад, дар топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ ҳам тағйиротҳои кадрӣ каму ғам нестанд. Ин ҷо гап сари Миралем Пьяничи 35 сола аз Босния ва Герцеговина меравад, ки зимистони имсол ду бозигари озод ба сафи ЦСКАи Москва пайваст ва то ба қаҳрамонӣ дар Ҷоми Россия ҳам расид. Вале чӣ тавре маълум шуд, артишиён бо Пьянич шартномаро тамдид намекунанд ва ӯ низ мисли Николич ба ягон самти гармтар меравад. Агар дар мавриди ҷавониву ҷавонон як ҳарф занем, ин ҷо албатта ки рӯйдод ҳам хотирмону ғайриоддист. Масалан, агар чанд соли ахир фақат гапсари сармураббӣ шудани шогирдони Пеп Гвардиола дар дастаҳои бузурги аврупоӣ мерафт, ин маврид каси дигар не, шогирди худи Артета ҳам мустақиман сармураббӣ шуд. Бошгоҳи Парма аз Италияро аз ин пас сармураббии хеле ҳам ҷавон ва шогирди Артета Карлос Куэстаи 29 сола тамрин медиҳад. Ба як гапи дигар, Пеп Гвардиола барои шогирди Артета аз рӯи насаб бобо ҳам мешавад. Ҳам ҷавонтарин мураббӣ дар таърихи Серия А гардида, дар худи дастаи ӯ шаш бозигар аз Куэста бузургтаранд. Дигар Карлос корро бо чунин бузургон чӣ гуна анҷом медиҳад, инашро мо дар рафти мавсим бо он бузургсолон хоҳем фаҳмид. Гапи охирини барномаро атрофи як харидории дигар аз чемпионати Англия ба забон меорем. Ин ҷо албатта ки сухан сари харидории навини Брайтон меравад. Ин навбат бар ивази 35 ҷамъи 2 миллион евро ҳамлавари 18 сола аз Олимпиакос юнон Харалампос Костуласро харидорӣ намуд. Ҳамлавари ҷавони юнонӣ бо шартномаи 5-сола ба сафи ин дастаи соҳилӣ омада, сар аз 1 июл шомили системаи дастаи Фабиан Хюрселер хоҳад шуд. Костулас мавсими қаблӣ дар сафи Олимпиакос соҳиби унвони қаҳрамонии Юнон ва ҷом шуда буд. Ҳамчунин ҳафт голу ду ирсоли голӣ дар 35 бозии чемпионатҳои мавсимӣ ба омор гирифт. Харидорҳои ояндасози Брайтон бояд ки барои ҳамаи футболдонон мавриди диққат қарор дошта бошанд, зеро маҳз ҳамин даста солиёни охир дар Англия дастаҳои топро бо бозигарони босифат таъмин мекунад. Чӣ нафарону чарсу чақоне, ки айни ҳол дар Ливерпулу Челси дурахшиш доранд, айнан аз сафи Брайтон берун шуда, ҳам шӯҳрату шон ёфтанду ҳам як даҳан нон пайдо намуданд. Ин буд поёни барномаи «Трансфер дар амал». Тансиҳату пулдор бошед.